76 ҳазор нафар шаҳрвандони мо вақти ба нафақа баромадан аз нафақаи суғуртавӣ маҳруманд. Дар Россия фарз кардем 45 миллион нафақахӯра, ҳамаи 3 миллионаш нафақахӯри иҷтимоӣ. Ҳамин маблағ барои пардохт қисмати нафақаи Тоҷикистон ва шаҳрвандии Россияро гирад унҷо пардохт мекунад. Агар ба шаҳрвандии Тоҷикистон бошад ё дар Тоҷикистон истиқомат кунад, Россия нафақаи қисмати Россияро таъин карда ва суратҳисобаш дар корташ дар Тоҷикистон мисол мегирад. Кадом ташкилоти байналмилалӣ тавассути Вазорати молия мо ҳамон даврада 300 сомонӣ ба ҳамон нафақахӯрое ки бисёр буд соли 22 додем. Дигар муҳтарам намояндагони воситаи ахбор, бо иҷозати шумо хаймана вақти пешбинӣ шуда иҷозати бо худи ин манзаро кушода эълон кунем ва пеш аз ҳама сараввал барои ҳамкориву баҳри густариши фаъолияти агентӣ ва нафақаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон арзи сипос намуда иштироки ҳамаи шуморо ба нишасти матбуоти агентии хайрмақдам мегӯям ва бо иҷозати шумо аз баске ки дар варақаҳои матбуотӣ дар дасти шумо ҳаст, ман мехоҳам кӯтоҳтар баъзе маълумотҳои иловиро ва кӯтоҳтар дар ҳаҷми 10 дақиқа ба маълумоти шумо расонам ва бештари вақтро барои саволу ҷавоб ва суҳбатҳо омода кунем. Муҳтарам намояндагони воситаи ахбори омма, ҳозирини гиромӣ, ба маълумоти шумо мерасонам, ки қисми даромади буҷети агентӣ дар нимсолаи соли 2024 қисми даромади буҷет аз тарафи Кумитаи андози назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба андозаи 125% таъмин карда шуд ва нақша гирифта шуда буд 2 миллиарду 171 миллион, дар асл ба буҷет ворид шид 2 миллиарду 226 миллион ва нисбати нақшаи пешбинишуда ба буҷети агентӣ 55 миллион зиёдтар маблағҳо ворид гардиданд. Ворид гардидани қисми даромади буҷет ин имконият дод, ки тамоми пардохтҳое ки ба мақсади нигаҳдорӣ аз буҷети агентӣ ки харҷотҳо пешбинӣ шудааст, онҳо маблағгузорӣ карда шавад. Дар таҳлилот қисми даромади буҷет ба маълумоти шумо мерасонам, ки аз 68 шаҳр ноҳияҳое ки дар ҷумҳурӣ нақшаи воридоти андози иҷтимоӣ пешбинӣ шуда буд, дар 41 шаҳр ноҳияҳош қисми даромади буҷет таъмин нагардид, таъмин гардид ва дар 27 шаҳр ноҳияҳои дигар аз қисми даромади буҷет баромад натавонистанд. Аз ҳисоби иҷро нагардидани нақша ба маблағи ба буҷети суғуртаи иҷтимоӣ зиёда аз 37 миллион сомонӣ ворид нагардид. Аз он ҷумла дар вилояти Суғд аз 18 шаҳру ноҳияҳое ки дар вилоят мавҷуд аст, ду ноҳия, ноҳияҳои Гулистон 72%, Мастчоҳ 86,5%, дар маҷмӯъ ба маблағи 11,3 миллион нагардидани қисми даромади буҷет ворид нагардид. Дар вилояти Хатлон бошад, аз 25 шаҳр ноҳияҳо ки дар вилоят мавҷуданд, дар 15 ноҳия қисми таъмин нагардид иҷроиши буҷет ва аз он ҷумла Сарбанд 93%, Вахш 98%, Қабудиён 97%, Ҷайҳон 91%, Носири Хисрав 99%, Хуросон 99%, Дӯстӣ 99%, Кушониён 94%, Ёвон 99%, Кӯлоб 99%, Восеъ 93%, Ҳамадонӣ 99%, Фархор 95%, Темурмалик 93%, Мӯминобод бошад 89% қисми даромади буҷетро таъмин кард, ки дар натиҷа ба буҷети агентии иҷтимоӣ ба маблағи 9,9 миллион сомонӣ ворид нагардидааст. Инфиродӣ агар дар Кумитаи андоз айни ҳол мо равзананда пайваст шудем, 318 ҳазор андозхӯранда соҳибкор ба қайд гирифта шуда бошад, пас дар агентӣ фақат 241, 76 ҳазор фарқият. 76 ҳазор фарқият чӣ маъне дорад? Маънои онро дорад, ки 76 000 нафар шаҳрвандони мо вақти ба нафақа баромадан аз нафақаи суғуртавӣ маҳруманд. Ва ин чиро бисёр вақт аз фаҳмонда додан дар байни мардум дар кор, ки вақте ки соҳибкор меравад, андози иҷтимоӣ дар кумитаи андоз месупорад, ин ҳамин тамом ва бояд тамом маълумот ба агентии нафақа пешниҳод кунад, ки мо андозро супордам, дигар ягон андози иловагиш лозим нест. Фақат ҳамон маълумотномаи кумитаи андозро бояд ҳамон соҳибкор ва маълумотномае, ки дар агар соҳибкор агар аҳамият дода бошад, дар шаҳодатнома ҳам, дар патент ҳамин чи омадааст, ки ҳатман бояд аз даромадашон ба агентии суғуртаи иҷтимоӣ дар маҳал буда маълумот пешниҳод кунанд. Ва ҳамин хотир ман аз фурсати муносиб истифода бурда мехостам, ки кӯмаки шуморо дар ин самт ба аҳолӣ расондам, ки бевосита вай мешавад, таъсири худро мерасонад, барои ҳамкорӣ даъват мекардам. Ва як проблемаҳои дигарам, ки чунон гуфтем, айнан ҳозир ин соҳибкорон, хоҷагии деҳқониҳо ҳамин хел аст. Тамоми ҳамин чанд бор маротибаам такрор кардем, ки андозаи нафақа вобаста аст аз ҳаҷми маош ва он андози иҷтимоӣ, ки ҳар як кас то синни нафақа расидан ӯро пардохт мекунад. Мо ҳамин чӣ қадар андозҳои иҷтимоие, ки дар давраи фаъолияти коримон пардохт кардем, ҳамоно барои мо пасандоз мешаванд ва ин пасандозҳо ҳангоми ба нафақа баромадан ҳамин маблағи худи мо, ҳамин ҷамъшудагии андозҳои мо нафақа таъин карда мешавад. Барои ҳаминам худи як проблемаи асосии дигар хоҷагии деҳқонӣ шида истодааст, ки ҳар як аз худи роҳбари фирмаи сохтмонӣ сар карда ба аъзоёни хоҷагӣ ҳамагӣ дар 10 сомонӣ нафақа андози иҷтимоӣ метиҳанд. Вақте ки кадом корманди хоҷагии деҳқонӣ ба нафақа мегӯяд, бовар кунед, як проблеми калон мешавад. Мегӯяд: «Ман дар 70 дигар қадар меҳнат кардам». Андозаи нафақаи ҳамин хоҷагии деҳқонӣ, бовар кунед, аз 25-30 сомонӣ зиёд намешавад, чунки вай 10 сомонӣ андози иҷтимоӣ пардохт аст. Лутф қонунгузорӣ мегӯяд, ки вақте ки ин нафақа дар ин саҳм мешавад, мо бояд вай на камтар аз андозаи миёнаи нафақа, нафақаи заминаҳои пасттар ки. Барои ҳаминам баъд аз зиёд шудани тибқи фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон нафақаи шаҳрвандон, нафақаи замина аллакай ба 325 сомонӣ мерасад. Представь кунед, то 300 сомонӣ аз бюҷети агентӣ бояд барои ҳар як. Тоҷикистон сектори аграрӣ аст, барои ҳаминам пешниҳодот зиёданд. Ба ҳар ҳол, дар қисмати дар чунин ҳолат ягон буҷет дигар имконияти фаро гирифтани нафақа дар соҳаи кишоварзӣ бисёр проблемаи сахт аст. Ояндаи чиро агар мо хайр тағйироти илова ба кодекси андозиёти корҳои фаҳмондагӣ таъин накунем, чунки дар худи кодекс ҳам мегӯяд, ки хайр, аз 10 сомонӣ зиёд, хайр, ин маънои онро дорад, ки метавонанд зиёдтар пардохт кунанд андозҳои иҷтимоишонам. Лекин ояндада ин чи бори дигар ман мегӯям, хайр, вақте ки мо дар ҷавони меҳнат мекунем, вай мекунем, чиҳои корҳои фаҳмондадие, ки дар байни мардум нест. Масалан, дар бисёр мамлакатҳои ҷаҳон, дар бисёр мамлакатҳои ҷаҳон, мо дар Япония будем, ҳамин мардум аз овони ҷавонӣ аввал дар фикри нафақа. Барои оно тартиби нафақашон ҳамин аст, ки ё ки Хитой, ё ки дигар мамлакатҳои Осиё, ҳамино бисёр мамлакатҳои Европа ҳам таҷрибашон аст. Умуман, қонуни мо ҳам, ки қонун дар бораи суғуртаи давлатии иҷтимоӣ қабул шуд аз соли 2014 ва 13 ва мавриди амал аз 2017 гирифт, дар таҷрибаи ҷаҳонӣ, ҳамин таҷрибаи ҷаҳониро гирифта амалӣ карда истодааст. Ояндаҳо, оянда ҳамаи коргаро чӣ қадар ки музди меҳнати нағз гирифтан, андози иҷтимоишон хубтар пасандоз карда мешавад ва нафақаи баланд вай мешавад. Бинобар ин бисёр шаҳрвандон бояд ҳаракат мекунанд, ки одами зуд чӣ хел аст, дар ҷавонӣ ба ҳар ҳол зиндагӣ мегзарад, танҳо дар давраи пирӣ як ҳаракат кардан мекунад, ки ҳамин як чи асосие, ки барои ҳар як шаҳрванд зарур аст, ин оянда нафақа мешавад. Вақте ки шахс ба синни соли нафақа мерасад, хеле нафақахӯр ки аст? Бештар ҳамон шахсони пиронсол, маъюбоне, ки аз модарзод ва маъюбоне, ки дар давраи корӣ маъюбӣ гирифтаанд, як шахсони осебпазире ҳастанд, ки онҳо ба ҳама вақт ба ҳамин чиз ниёз доранд. Ва барои ҳаминам фаҳмондатӣ дар байни кормандони мо дар он аст, ки ман агар бози мо нигоҳ кунем маълумотномаҳоро, шумораи нафақахӯрони иҷтимоии моро 27-30 фоизи нафақахӯрон ташкил мекунанд. Дар Россия, фарз кардем, 45 миллион нафақахӯра, ҳамаи 3 миллионаш нафақахӯри иҷтимоӣ, ҳамааш кор мекунанд барои ҳамаи вай худаш. Нафақахӯри иҷтимоӣ чӣ мешавад? Нафақахӯри иҷтимоӣ кадом одаме, ки хайр, ин менталитети ҳар халқ дар вобастагӣ дорад. Аксарият мо оилаҳо мо кор намекунад, занҳо кор намекунанд. Онҳо аз вақте ки собиқаи пурраи корӣ надоранд ва кор кардагӣ нестанд, ҳамин нафақахӯри иҷтимоӣ мегӯянд, аз ҳисоби давлат пардохт карда мешавад. Ин агар ки андозаи нафақаи заминаи мо ҳозир ман вай кардам, аз зиёдшавии 325 шавад, 600, тахминан 60 фоизи ҳамин нафақаи заминавиро ба ҳамин шахсони нафақахӯри иҷтимоӣ ҳамчун нафақа таъин карда мешавад. Барои ҳаминам ман ба чӣ гуфтани ҳастам? Бисёр соҳибкорони мо ҳозир меранд, дар ҳамин бозор мешинанд, патент қати фаъолият мекунанд. Азбаски маълумотнома надоранд, ҳамино ранги ҳамин одамои кор накардагӣ вай мешавад. Хай, як проблемаи муҳими дигаре он буд, аз буҷети мо вазминӣ баъди шартномаи ба имзо расидани Русия, ӯ соҳибкорое, ки ҳамватанои мо мерафтанд, дар Россия меҳнат мекарданд, онҳо вақте ки мерафтанд, дар Россия кор мекарданд ва ба сину соли нафақа мерасанд, ба Тоҷикистон бармегарданд, ҳамоно собиқаи корӣ иҷро намешид ва маҷбур будем ҳамонро нафақаи иҷтимоӣ таъин кунем. Барои ҳаминам шумораи теъдоди кормандони нафақахӯрони иҷтимоӣ дар мо хеле зиёд аст. Баъзан ин бо худи баъзе проблемаҳои мо, ки мана саривақт ҳисоботҳоро пешниҳод намекунем. Ва ҳозир ман дар як нишасти матбуотии дигарам такрор карда будам, ки таъиноти нафақа аллакай электронӣ баромада шудааст ва барнома вақте ки шахс ба сину соли нафақа мерасад, рақами сини вай, фамилия, ному, соли таваллуд, рақами син гирифта мешавад. Аллакай барнома мувофиқи ҳисоботҳое, ки супоридан, аллакай барнома таъин мекунад нафақаро. Дигар ягон одами шахси вай ба ин дахолат карда наметавонад. Тариқи электронӣ ҳамаи маълумотҳои шумо аз тамоми ҷои корӣ ҷамъ карда шуда, аллакай нафақа муайян карда шуда, барои пардохт пешниҳод карда мешавад. Ташаккур ба диққататон. Вақте шуморо бисёр гирифтам, ин буд он маълумотҳое, ки ман мехостам ба шумо расонам, ва мо омода ҳастем, ки саволи шумо ҷавоб диҳем. Агар ки саволоти шумо додаи қаноатбахш набуд, мо метавонем, ки тариқи бо мактуб иловагӣ ба шумо маълумоти муфассалтар пешниҳод кунем. Раиси муҳтарам, Ҷамила Ҳусайнова, газетаи ССР. Суоли ман дар бораи имтиёзҳо дар фасли гарму ё рӯзҳои аз ҳад беш гарм, алалхусус ҳамин чанд рӯзи охир. Оё дар қонунгузории кишвар дар ин бобат, яъне имтиёз додан барои кор дар рӯзҳои гарм ё махсус минтақаҳои гармтарини Тоҷикистон, аз он ҷумла шаҳри Тусу Қубодиён ё ноҳияҳои баландкӯҳ, ҳамин чиз ҳаст дар мо ё не? Чунки мардум ҳамаи мо, хоса коргарон, аз корфармоҳо барои кор дар рӯзҳои гарм имтиёз мепурсем ва мо намедиҳанд. Ташаккур. Вай маълумотое ки ман дорам, умуман дар самти пардохти нафақа барои ноҳияҳое ки гарманд, вай чанд ягон имтиёзу ягон чи пешбинӣ нашудааст. Фақат дар қонунгузорӣ мо қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қатъи ҳамин чи буд шамил ба тағйиротҳои коэффисиентҳои ноҳиявӣ барои ҳамон барои ноҳияҳо ки беобанд, барои ноҳияҳои дигар. Локин ҳамин тибқи ҳамин қарор оҳиста тағйиротҳои илова зиёд шуда. Охирон тағйироти илова бахшидан соли 2018 буд. Танҳо ҳамин иловапулӣ барои ноҳияҳои кӯҳистон монд. Ҳамин ноҳияҳои кӯҳистонда иловапулӣ метиҳанд, иловапулӣ метиҳанд ҳам дар музди меҳнатшон, коэффисиент кӯҳистон, ҳам дар нафақа. Ва аз он ҷо чӣ гирифтатона? Пенсия бу нафақа. Баъд оё нафақае ки дар Тоҷикистон мешавад, аз Тоҷикистон мегирад, ду нафақа мегирад, яъне ин одам аз собиқаи кориш? Тамоми соли октябри 22 мавриди амал гирифт. Шаҳрвандони тибқи ҳамин шаҳрнома имзо шуда, агар шаҳрвандое ки шаҳрвандии Россияро гирифтанд, қабул карданд, вай нафақааш ки вақте таъин мешавад, вобаста ба ҷои сабти истиқоматаш, агар қисмате ки Тоҷикистон бошад, мувофиқи ҳамин тариқ шаҳрнома, қисмати нафақае ки Тоҷикистон таъин мекунад, мо бо хоҳиши ҳамон шаҳрванд ва байни мо ва пенсионный фонд суратҳисоби махсус кушода шудааст бо Россия. Ҳамин маблағ барои пардохт, агар қисмати нафақаи Тоҷикистон шавад ва шаҳрвандии Россияро гирад ва унҷо пардохт мекунад. Агар ба шарти шаҳрвандии Тоҷикистон бошад ё дар Тоҷикистон истиқомат кунад, Россия нафақаи қисмати Россияро таъин карда ва суратҳисобаш дар корташ дар Тоҷикистон ирсол мегирад. Оё имкон надорад, ки фарз кардем, ҳам агентию ҳам вай ҳамин он чизе ки дар андоз месупоранд, маълумот дар шумо диҳанд? Яъне ду бор супоридани маълумот чӣ маъне дорад, вақте ки онҳо бояд худашон сену диҳанд? Якум савол ин аст. Саволи дигар ин аст, ки масалан қаблан пеш аз хориҷа бисёр кишварҳои пешрафта дар тараққиёти пешрафта ва мо вай медонем, кӯмакҳои иҷтимоӣ мерасонданд. Оё ҳамин кӯмакҳо ҳоло ҳам вуҷуд дорад ва чунин кӯмакҳо карда мешавад ё не? Агар шавад, аз кадом ҷониби кадом давлат? Якуми саволи шумо дар бораи фаҳмондодии кормандон, оё мо имконият надорем, ки ҳамин маълумотҳоро аз худи вай гирем? Акнун чӣ хел аз тартиби ҳамин ҳисобот, тартиби ҳамин ҳисоботро, масалан, тамоми корхонаҳо, идораҳо, корхонаҳо, идораҳо ва ҳамин тартиба ҷорӣ кардагианд, ки масалан корхонаҳои буҷетӣ аст, корхонаҳои ҳисоби хоҷагидории давлатӣ аст, ғайридавлатӣ, онҳо тибқи муқаррарӣ шудагӣ ай давраи пеш ҳам хеле ҳисоботсупорӣ омадааст. Ҳатто соҳибкорон вақт фонди музди меҳнат, шумораи кормандон оянда ба мақсаде ки ман ҳамо ман гуфтам, ку тамоми ҳисоботҳо тариқи электронӣ таъиноти нафақа мешавад. Вақте ки ҳамон корхона, аз он ҷумла ҳар як корхона ҳисобот месупорад дар агентсияи ҳисоботи иҷтимоӣ, ба ғайри ӯ ки вай дар кумитаи андоз супорда ҳисобош, ҳама ҳисоботҳоро, андозҳоро кумитаи андоз андоз дар онҷо меравад. Лекин ҳисобота ҳамаи корхонаҳо, шахсони ҳуқуқӣ вазафанд, ки ба агентӣ оянда барои мақсади нафақа пешниҳод кунанд. Хай, бисёр корхонаҳо бухгалтерия доранд, ин тартиби муқаррар шудагиаст, ягон проблема нест. Онҳо ҳамин ҳисоботҳошонро пешниҳод мекунанд. Фонди музди меҳнат дар ҳамин давра чӣ қадар кор ва дар таги ҳамон отчёташ рӯйхати ном ба номи одамо ҳаст, ҳамин чӣ қадар вай супорид, аллакай ҳамин ҳисоботро ки корхона дод, ба мақсади дар базаи электронӣ рафтан аст. Ҳамин ҳисоботе ки мақсади мо Соҳибкорон ки андози иҷтимоишонро супорданд, ҳамон маълумотномаро дар ҳамин база гузарондан аст. Хеле гап шумо дуруст, ки мисол шояд ояндаҳо шавад ин корро, вақте ки аллакай электронӣ мегузаронем, маълумотҳо пайваст шаванд вай кардан. Бозе мо ақаллан барои маълумот гирифтан, ки ҳамин корманд ҳақиқатан ҳам соҳибкор аст ва соҳибкорӣ машғул аст, ҳамин проблема аст. Бовар кунед, она такрор мешавад, маълумотҳо як солда мумкин нафақаи суғуртавӣ 20-та ё 30-та соҳибкор бурояд нафақаи суғуртавида. Ҳамонам проблема қатъ. Ана мерои бо ҳамон соҳибкор меояд, мери кумита андоз қади як сверка, иҷаш наомад, маълумот нест. Ҳоло ки ҳамин вақте ки ҳисоботро мо месупорем, ба мақсади дар портали электронӣ ҷойгир кардан аст. Ҳамон ҳисобот аллакай фарду ба нафақа баромаданда проблема нашавад. Вазифаи андоз аст, кумитаи андоз аст, шаҳрванд худаш кӯмаккор аст. Ин вазифаи шаҳрванд аст. Шаҳрванд бояд ҳуқуқи худашро. Ман масалан дар корхонаҳо роҳбари корхона қатъи бухгалтерия ашёр месупорад, ҳамон весь корхонаро. Яке соҳибкор вақте худаш танҳо аст ва ҳамин дар ҳамон патент ё ки шаҳодатномае ки мегирад, пушти ҳамонро нависондагӣ аст, ки шумо бояд рафта ҳатман ҳамин маълумотноматонро дар агентии суғурта ба хайр бигиред, чунки ҳамин чиро ба мақсади дар ҳамон портали электронии нафақа маълумоти дохил кардан аст. Ин акун андоз ҷамъ кардан бевосита хай кумитаи андоз ҷамъ мекунад, лекин шаҳрванда маълумот доданаш ин вазифаи худшон аст. Дар ҳамон ҳуҷҷат тасдиқ навишта мешавад, ки ҳатман шумо ба мақсади оянда ба нафақа баромадантон бояд ба хайр бигиред. Дар инҷо ягон маблағи иловагӣ намерад, ягон чиз дига зиёдатӣ дар кор нест, фақат ҳамон маълумотро пешниҳод кардан дар ҳисобота. Ояндада ҳозир чӣ хеле ки гуфтем, Россия дар ҳамин проблемаи соҳибкорои мо қатӣ, мо ҳамин проблема дар худи мо, агар худ ҳозир мо кумитаи андоз қатӣ ба ҳамин мақсад вай кардем, ки ояндада хеле ҳамкорӣ кунем ҳамин байни ваёда. Бисёриҳо бо чи аст, манам ҳамин соҳибкорои моро ҳамин любой ресторан, столовый, идораи сохтмонӣ дар ҳамон ҷа мебахшед, 2000, 3000 хеле идораҳои сохтмонӣ одам кор мегирад. Вақте мери андози иҷтимоишонам мебинӣ, ҳамо ҳозир гуфтаистам, ин ҳамои ҷавонӣ аст, дар як ҷо меҳнат мекунӣ, яке бошад намефаҳм, ҳамо ними ҳамоно ба қайд гирифтагӣ нестанд. Ин маълумотномаро дар мо дар якҷоягӣ хай кор кардаистем. Мана махсусан дар вилояти Суғд раиси вилоят як иқдоми не гирифтанд бо супориши раиси вилоят дар ҳамаи ҳамаи идораҳои сохтмонӣ, дар ширкатҳои хусусӣ чӣ қадар одамо меҳнат кардаистанд, барои чӣ? Аги ира мо фақат корҳои фаҳмондатӣ бурдан дар кор. Мардумда мақсади ҳамкорӣ бо шумо мо омода ҳастем. Чӣ маълумотҳое ки мо зарур аст барои ҳамкорӣ кардан бо шумо. Фақат мардум хеле тарсондан вай кардан не, фақат гуфтан дар кор, ки фаҳмонда додан дар кор, ки хоҳишмандам оянда барои баромадан ба нафақаи худатон, ин ба манфиати худатон аст. Мо 2 сол пеш вақти ковид шуд, мардумро ки вай карданд, як кӯмаки яквақта дар ҳаҷми 300 сомонӣ барои ҳамон нафақахӯроне ки бисёр маёбону чианд, ҳамонро аз тарафи ҳамонам тавассути Вазорати молия, кадом ташкилоти байналмилалӣ, тавассути Вазорати молия мо ҳамон даврада 300 сомонӣ ба ҳамон нафақахӯрое ки бисёр вай буд, соли 22 фикрам додем. Дигар дар ин соли 23 ва нимсола ягон кӯмаки молиявӣ аз ягон давлат нагирифтем ва ягон чиам пардохтҳои иҷтимоӣ нашудааст. Ҳар кадоме ки бо хоҳиши вай дорад, мо бо омодаем, ки ҳамаи шумо қатъи дар алоқа бошем ва он чизе ки дар маҷмӯъ ман гуфтам, бори дигар мехоҳам, ки ҳамаи шуморо барои ҳамкорӣ даъват кунем. Ман фикр мекунам, ки Ҳамин байни шаҳрвандон монда, дига монда, як фаҳмодатие кунем, як кор пешбарӣ шавад. Раҳмат ба диққатон. Ташаккур.